салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Салому алейкум. Дар бораи ҳуҷҷаткор гили мантана як квадраташ 24 дуна яка ай 55 сум то 60 сум вобаста ба ранг намуча набояд светини хеле мраморuri асон меерам оз наворда боаста дига намудушам нишон метавонем бо лесинсаса лесинсо як параш 15 сум бо арзон мешавад палмака як квадраташ 5.5 дуна як квадрат 75 сум ида ана ин файзака 55 сум бо арзон мешавад квадратчака бо ҳавлиё 60 доллар ин доллар як квадраташ 60 сум ана холаби зур гили астанака як квадратча 20 дуна мера 11 калон 11 майдака нархаш 65 сум бо арзон мешавад латокуш латок майда дорем калонаш 15 сум майдаш 12 сум бо арзон мешавад дики каменака барои ҳавлияш нархош як квадрат 60 сум сар мешавад вобаста ба рангша гули самарқанд гул 14 та калон 14 та майда як квадрат дохил мешавад квадрат чай 55 сум сар мешавад гули бакуака як квадраташ ира 60 сум бо арзон мешавад бурчатка номаш қолини туркӣ 11 калон 11 та майда як квадрат мешавад нархош 60 сум 55 сум ана ин бурчатка дождик новинка ё чанд ака ин 60 сум ин сокулои новинка 2024 нархош квадрат 60 сум бо сериёш ҳаста уш арзонтара бо сери меша бо арзонава 45 сокол 13 як квадрат дохил мешавад 55 сум вобаста ба рангаш ина боз шоколадни аста тёмни шоколадни чӣ намуди биган мо ҳамон мизоҷо дархосташ тайёр мекунем бурчатка алия ё 10 дуна калон 10 дуна майда як квадрат мешавад нархои нархаш 55 сум калоно зарду 60 сум квадрата 17 калон медурояд 17 майда нархош нархаш 60 сум бо бачача дорад галош дига хе мешавад бурчатка тупча як квадраташ 26 дуна медурояд нархои нархаш ай 55 сум то 65 сум бо арзон мешавад вобаста ба миқдори ҳам ха бигира бо ая 100 квадрат боло бигира бо изофа мекунем бордюр як дона ями 12 сум бо арзон мешавад 10 сум чӣ ранги бигар тайёр мекунем бордюри версачи 50 сантиметр як донаи 15 сум 12 сум мешавад мо чӣ қадр мешавад куҷо қадр мешавад ба қими душанбе нархои латоко латоко калонаш 15 сум майдош 12 сум лукака як донаи 120 сум агар 150 квадрат бигиранд соҳибхона як донаи милук падарка бурчатка агар 150 квадрат бигиранд квадрат 55 сум дорожный бордюр як донаи 64 сум баъд вайш баландиш чанд ака ё 30 як метр дарозиш ана ёш 43 сум як метр дарозиш 20 сантиметр баландиш адрес ака шаҳри бухтар номеро 97 75 10 75
устура ҳам дорем барои брусчатка заданаш, масалан ба сифати баланд хунода тайёр карда мақсад мезанам. Нархоша маслиҳат мекунад соҳиби хонахонӣ. намудаи брусчатка зиёда аз 50 намуд аст. вобаста дархости мизоҷи мо тайёр карда мекунем. кафолат зиёда аз 10 сол барои зимистон мо дода мешавад. брусчаткаҳомон антимароз ҳама дар таркиби брусчаткаҳо ҳастад. калодисҳои мо дорем ки 150 сум то 300 сум калодис ҳастанд. агар брусчатка ҳар як соҳибхона аз зиёда 150 квадрат брусчатка бигиранд, як калодиси майда лук мегӯянд, майда барои айвай дода мешавад, бо 5 метр дига бардиюр туфа карда мешавад. раҳмати камол ка. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.